ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва рубрикаи ҳодисаҳои воқеӣ. Ҷуфтои ошиқ ҳар гуна мешаванд, ба ҳар гуна рафтору характер ва муомилаи байни якдигаришон. Лекин ҷуфтиро ки мо имрӯз дар бораш гап мезанем ва ҳодисае ки бо ӯ рух додагиай дар як вақт ҳам даҳшатнокай, ҳам тарснокай ва ҳам умнияй. Яъне ки барои оне ки шумо ин ҳодисаро дальнейша буфаҳмем ки чӣ гап мешавад, шумо бояд мисли Шерлок Холмс фикр кунем. ҳодиса хеле ҳам ҷолибай ва сразу мегӯм ки раст шумо сар мекунед тамошо карданша то охира тамошо кунед, ба хотири оне ки баъзе моментош мешавад ки дар назари шумо скучно метавад, лекин не, то охириша тамошо кардан дар корае ки ана ҳамун кайфтона бигирен бад. баъде ки ин видеоро тамошо мекунем бародаро, дар охири канал ма подсказка мемонам як канале ки бародар дар Олмон зиндагӣ мекуна, кору фаъолият мекуна, хеле ҳам бисёр чизоро дар бораи Олмон навор гирифта ба шумо пешниҳод мекуна. Марҳамат, ма як порчаи видеоша мемонам, ҳозир бинен шумо. Ссилкаш дар описанияу подсказкаи видео ҳастай ва аз ҷумла баъде ки он видеоро тамошо мекунед, ҳамин видеоро то охира мерен, бо дар значоки охирони канал мемонам. خیلی شما میتوانید که کورس زبان آلمانی را اومده در آلمان بخونید، گپ میزنیم، کدام حجت ها برای شما لازمه و چقدر مبلغ باید شما داشته باشین. далия Депалид дар нигоҳи аввал ба назар мерасад ки далия як зани оддӣ аз Флорида. ӯ кӯдакии оддӣ дошт, мактаби католикӣ рафтагиай, баъдан мактаби миёна, баъдан иҷозатнома ба даст меорад барои кор кардан дар миёни фурӯшандаву харидорҳо. соли 2008 далия бо як ҷавон бо номи Майкл шинос мешавад. дар ҳол ё ба якдигариш ситорашон мувофиқ меафта ва хонадор мешаванд. ҳамаш оддия? куҷоша ки интересное? исҳаршай ҳозир бародаро. якумш ки на далия на Майкл шаҳрванди итоатгар нисбати қонун набуданд. Майкл гунаҳгор дониста шидагиай бо гуноҳи мошенникӣ. ере ки Майкл бо роҳҳои дурӯғ аз инвесторро пул мегирифт. А далия боша мега как будто ира намедонист. лекин мувофиқи маълумотҳое ки далия мега, ӯ бояд ҷудо мешидан аз ҳамсараш, яъне ки Майкл, вагарна далия бо ӯ хонадор намешид бо чунин шароит. чӣ хеле ки дар боло гуфтем, далия дар соҳаи недвижимс кор мекард, лекин ба ғайр аз ин кор дигар корам дошт ва бо Майкл вомехӯранд дар дигар корш. дар вақти заминченкунӣ не, дар кадом кор ин кор ҳоло шуморо хеле ҳам ҳайрон мекунад. яъне ки ба ғайр аз кори основноиш далия бо танфурӯш буд. яъне ки як шаб Майкл мехоҳад ки духтар заказ кунад ва маҳз ҳамин далия меояд. Майкл аз ҳамсари пешинаш ҷудо мешавад ва аз байни 5 рӯз гузашта бо далия хонадор мешавад. дар ҳамин ҷа бародаро мегзарем бо допроси, яъне ки бозпурсии политсия. далия Депалита дар отделенияи политсия 5 августи соли 2009. мо протокол дорем ки бояд шуморо бо ҳуқуқҳои шахситон ошно созем. хуб, агар ки ба шумо ягон чӣ нофаҳмо боша, просто ба мо бигӯед, ман такрор мекунам. пеш аз ҳама мехоҳам бугум ки ба шумо ҳамдардӣ мекунам. яъне ки барои чӣ ба ӯ ҳамдардӣ мекунанд бародаро, ки шавҳари ӯ, яъне ки Майкла куштанд ва аз далия мехоҳанд ягон чиз фаҳманд, то ки барои расследования кӯмак кунад. бо мегӯм ки ин история простои история нестай. хуб гӯш кунед, ба диққат гӯш кунед, шумо чанд бор дар байни барнома шокӣ мешен. агар бутонен угадат карда угадат кунед ки чӣ гап шудагиай. ман танҳо мехоҳам шавҳари худро бинам. не, шумо дар кор нест ира дидан. ман танҳо мехоҳам ӯро бинам. бовар кунед, лозим нест. илтимос, метонен ба ман гӯш кунед. пеш аз оне ки шумо ягон ҳарф ба забон меорен, ман бояд яқин бидонам ки шумо бо ҳуқуқҳои хитон ошноен. ҳамин хеле лозимай. агар ки ба шумо ягон чӣ нофаҳмо боша, ман да бигӯед, ман мефаҳмонам. хуб, шумо ҳуқуқ дорен ки ба хомӯшӣ риоя кунед ва дар саволот ҷавоб натен. шумо маро мефаҳмед? шумо бояд ҷавоб битен. просто бигӯ ки бале. агар ки фаҳмида бошӣ гапҳое ки ман гуфтаистам. чизе ки шумо мегӯед ба хоҳиши хитон мегӯед. шумо мефаҳмед ира? бале. агар ки шумо сафедкунанда дошта бошен, ӯ метавонад ки дар вақти бозпурсӣ ҳузур дошта бошад ва барои ҷавоб додан ба шумо кӯмак кунад. шумо мефаҳмед ира? бале. агар ки шумо маблағ барои сафедкунанда надошта бошен, ӯра суд барои шумо пешниҳод мекунад. ройгон. шумо ира мефаҳмед? бале.
агар ки дар вақти бозпурсӣ шумо нахостен ба ягон савол ҷавоб диҳед, метавонед ба хомӯшӣ риоя кунед. фаҳмо? ман ҳақ надорам ки талаб кунам ё ин ки таҳдид кунам то ки шумо ҷавоб битен. ҳамаш бояд ба хоҳиши хитон боша. шумо инро мефаҳмед? бале. дилхоҳ суханҳои шумо метавонанд ки дар оянда ба зидди шумо истифода бурда шаванд дар суд. шумо инро мефаҳмед? бале. шумо бояд ки дар инҷа имзо гузоред ва таърихи рӯза монед. детектив Андерсон шоҳид мешавад дар ин кор. хуб имзо кунед илтимос. ман ҳам дар инҷа имзо мегузорам. далия. акнун мегзарем. вақт ҳаст? шумо вақт доред? бале, хуб. барои он хотире ки ҳамаш тариқи видео сабт карда мешавад, шумо бояд ба инам имзо гузоред. ин ба мо ҳуқуқ метаҳад ки рафти бозпурсиро ба видео сабт кунем. мехоҳем бихонем. ман намехоҳам ки шумо видео сабт кунед. хай чӣ? мо шуморо запис мекунем. аллакай кардастем. яъне ки бародаро мехоҳам дар ҳаминҷа пауза кунам. дар ин давлатҳо тамоми допрос яъне ки бозпурсие ки бо ҷабр дида ё ин ки гунаҳгор ё ин ки гумонбар шуда мегзара, ҳамаш тариқи видео сабт карда мешавад ва ҳеҷ кас ҳақ надорад ки новобаста ай оне ки шахси дар допрос қарор дорад дар кадом положение ба ӯ зулму зуроварӣ намекунад ва маҷбур аю сухан намегирад. ва ин наворе ки сабт карда шудагие дар вақти допрос дар суд нишон метаҳанд ва доказат мекунанд ки мо ай рӯи қонун бозпурсӣ гузарондагием ва чизе ки шаҳрванд гуфтагие ба хоҳишӣ ба ихтиёри худаш гуфтагие. итане ки шапашап кардагие меша ки ту гуноҳа ба калат бигӣ ки лелина ту куштаӣ. ин рақами чие? ин рақами хонаи шумо. мо инро аз отчётҳое фаҳмидем ки дар ин ҷо нишон дода шудагие. ҳоло ма ба шумо мегӯм ки дар инҷа чӣ рух додааст. савол чунин ай, оё шумо медонед чунин шахсере ки мехост шавҳари шуморо ба қатл барасонад? шавҳари ман условка дорад. яъне ки бародаро ма ин калимаро специал на русӣ мегӯм барои он хотире ки русиш более понятнитарай. условный чане ки одама чӣ хел условный срок метаҳанд шумо медонед. барои чиз? машине ки бо аксияҳо. бо аксияҳо? чӣ қадар муддат аллакай давом дора сроки ӯ? ӯ дар турма шиштагие? чӣ қадар муддат? шумо медонед? 2 сол дар турма шиштагие ва 5 соли дигар условна. ҳамин хел 6 сол. баъд ҳисобам намедонам. о худои ман, барои чӣ гуноҳ? барои он хотире ки пул ситонидагие, чӣ хеле ки худаш фаҳмонд. як чиз ба монанди бойлерни, яъне ки аз одамо маблағ мегиранд. чӣ қадар муддат шумо ҳамсаред? 1 сол камтар. ин хела бадай. шумо чӣ фикр доред? оё ҳаст ягон шахсе ки мехост чунин кора бо ӯ раво бинад? ман аллакай ба офитсер гуфтам, мо мушкилӣ доштем. чӣ гуна? ӯ мехост ки қатъ куна условни срокша. ҳамаш ҳеҷ чиз, лекин ҳама вақт ӯ бо ким кадом мушкилиҳои рӯбарӯ мешад. одамота писанд набуд ки условни сроки ӯра қатъ мекунанд. барои он хотире ки ӯ бояд маблағҳои хеле калон бармегардонд. дар бораи кадом одамо шумо гап задаистед? дар бораи онҳое ки дар ин кор алоқа доранд? ҳамаш кам-кам. вақте ки ӯ условни срокша қатъ кард, дар ин бора ӯ бо рафиқош гуфт. чӣ хеле ки ӯ худаш гуфт ба махсус одамо. ӯ ҳамавақт вомехӯрд бо ҷавоное ки ҳамроҳшон дар условка буд. мисол як чанд рӯз пеш мо бо як ташвиқ хӯрдем ки ӯ ҳадаф буд. ман дар назар дорам ки ӯ монанд буд бо шахсе ки дар гурӯҳҳои ҷиноӣ шомилай. ӯ бо як ҷавон аз боки монанд буд. ва мо ҳамавақт бо чунин шахсҳо рӯпарӯ мешудем. дар оҷа пули хеле ҳам бисёр буд. $191,000. ӯ бояд ин пулҳоро бармегардонд. мо хостем ки залог буспорем. а вақте ки ӯ тонист баромада ва ӯ ҷавоно натонистанд, вақте ки шумо мегӯед тонист баромада, шумо дар назар доред ки баромада аз маҳбас? бале, ӯ кишвар тарк карданд ва намедонам чӣ гунае ки ӯ бо ӯ алоқа баромад. барое ки ӯ фикр мекарданд ки Майкл аз ӯ қарз дорад. яъне ки ман намедонам пулҳое ки ӯ ҳамчун залог супоридагӣ буд, ӯ ягон вақт ҳеҷ кор кардагӣ нестай бо ин пулҳо. бале бародаро, шумо хато накардем. ман правилно перевод кардагием суханҳои Далияра. шумо ҳам фаҳмидем ки что-то не то даиҷа. чӣ гуфтесте? пулҳое ки ӯ барои
условно досрочный расход кард дар ҳиҷо сарф кардагӣ нест. Яъне чӣ? Ба мефаҳмед ози. шумо медонен ин шахсора ва номҳои ӯра? вақте офитсер аз он мепурсад ки ту оё медонӣ ягон шахсияти ҳамин курукда будагира, то ки мо ӯро дарёфт карда бутонем ягон ном ё ин ки оилашона. ӯ мега ман намедонам. мо шуморо дар ин кор хуш кардани нестем. ӯ бачаҳо рафтанд, ман намедонам. шумо ӯро намешиносен? Ман намешиносам ӯро. шумо бо ӯ вохӯрдагин? Не, ман танҳо як ҷавонеро медонам ки як чанд рӯз пеш мо бо ӯ рӯбарӯ шудем. ман махсус номҳоро медонам. шумо мефаҳмед ки ман чиро дар назар дорам? ман медонам махсус номҳои оилаҳоро. ҳамаи ӯ дар новостиҳо буданд. ба мисли ҳамин бачаҳоям ӯ ҳам рафтанд. ман фаромӯш кардам ки кадом оила буданд. Следовател мега гӯш кун мара. Мо кор мекунем бо ҷиноятҳои калон, бо корҳои серьёзни, ба мисли куштор, дуздидани одам, тирпаронӣ бо политсия. ин хел ба мисли чизҳое ки ту гуфтеистӣ ки яъне ки гап дар бораи сум рафтесай, ким кадом 100 чанд ҳазор доллара дуздидагиян, ё ки гап дар бораи ким чанд ҳазор доллар рафтестай, мо ин хел корҳо қатъи сару кор надорем. яъне ки бадалия мефаҳмонанд ки ту барои чӣ дариҷаи. мо мехоҳем ки убийствора, яъне ки куштора расследовать кунем. ҳамин хотир мада интересна нестай ҳолате ки пул гум шудагиай. ана барои чӣ ман шуморо дар бораи номҳо пурсидаистам, то ки мо битонем ӯ одаморо дарёфт кунем. яъне ки ӯ бачаҳо ҳамашон рафтанд, лекин Майкл мегуфт ки бо яке аз ӯҳо ӯ мушкилӣ дорад. ман намедонам ин чӣ гуна мушкилӣ буд, барои он хотире ки ин пеш аз вохӯрии мо буд. ӯ рӯпарӯ шуд бо ҷавоно ва ӯ ҷавон фикр кард ки Майкл чизе қарздорае ё ин ки чӣ корӣ шудагиае. ман намедонам ин ҳамон одаме буд ки дар бораш ман ба шумо гуфтам, ким чихел Паскел. лекин ҳамаи кор рух додагӣ буд 1 моҳ пеш аз оне ки ҳамаи ӯро барои мошенникӣ бо аксияҳо дастгир карданд. ин нома ё ин ки фамилия ман намедонам. Паскуали или Паскуал? Паскуал. хуб, миллати шумо чиай? Испанка? модари ман аз Перу ва падарам бошад аз Египет аст. Вау, бале. то ки ҷое ки ман медонам дар хонаи шумо як чанд ҳайвонҳои хонагӣ аст. ҳамин хел? бале, ман фикр мекунам ки ман мехоҳам ҳамаша ба шумо бугум. марҳамат, ман мехоҳам ҳамаша бидонам. хуб, яъне ки чӣ рух дод? яъне ки ӯ намедонист ки чӣ гуна ба ҳама бифаҳмонад ки чӣ рух додаистае. ва ӯ гуфт ки медонен, ман пули хеле ҳам зиёд дорам ва ман дар як схемаи иштирок мекунам ба мисли схемаи Берни Медов. барои он хотире ки ӯ наметонист ба модараш ва ба дигар наздикош бифаҳмонад ки дар асл чӣ рух додаистае. шуморо бахтон баландӣ кард. бо чӣ? шуморо бахтон баландӣ кард ки ба зал рафтем. ана ака бародаро, причём дар иҷа зал? ки следовател дар байн сразу зал гуфт. аҳамият дидин. И просто историяи раҳбарос нест, и пурпечу тобай. лекин ҳамаша дар ин видео мефаҳмед. шуморо бахтон баландӣ кард ки ба зал рафтен. мо мехостем ки якҷоя равем. яъне ки шумо бояд дикаса мерафтен. ӯ намедонист ки мерава ё не. ӯ танҳо баъди липосаксия хестагӣ буд. аз ҳамин ҷош 2 пораро гирифтагӣ буданд. ӯ камтар харобтар шуд. ана чӣ хел? ва 2 ҳафта пеш ӯро ҷарроҳӣ кардагӣ буданд. чӣ гуна ҷарроҳӣ? чизе ба мисли липосаксия. чӣ ӯ айростиам қадар фарбеҳ буд? Не, ӯ пешакӣ кардагӣ буд липосаксия, лекин охирон хирург дар ҳамин ҷош 2 чизҳои зиёдӣ монд. дирӯз боша ӯ рафт барои он хотире ки дар пушташ хун ҷамъ шудагӣ буд. фаҳмо. ҷарроҳҳо ин хуна аз пушти ӯ кашиданд. фаҳмо. ва ҳамаш вобастагӣ дошт аз оне ки ӯ худша чӣ гуна ҳис мекунад. лекин мо ҳар субҳ мерафтем. аз вақти ҷарроҳии ӯ мо нарафтем дигар, лекин гимнастика мекардем. ҳар рӯз 5 саҳар. вау. аҳа. барои ман хеле зури бадай. медонед шумо ӯ пешакӣ нашаманд буд. чӣ гуна маводҳои нашадорро истифода мекард? крек. ана чӣ? ва ӯ майзада буд. барои ҳамин хотир ба ӯ муҳим буд ки аз рӯи график кор кунад. мефаҳмед? ягон система ё ин ки организатсия бояд ки мебуд дар ҳаёти ӯ дар ҳама кораш. хуб, биёен мегардем ба ҳолати марги ӯ. ман намедонам, оё шумо медонед ки ӯро паронданд? 2 бор паронданд. ман мехоҳам ки шумо дар ин бора бидонед. шумо дар ин бора дарак доред? оё ба шумо касе дар ин бора хабар дод?
аниқ не, яъне ки маро гуфтанд ки ӯро парондан. вақте ки ман дар спортзал будам ба ман занг задам. аввал ман занга нашнавидам, баъдан аз нав гашта занг задам ва маро гуфтанд ки бояд ба хона баргардам. чӣ кори дар хона рух додай? бале, шавҳари шумо дара кушод ва ӯро ба ҳуҷраи ҳамоми ошёнаи боло бурданд. ӯ камера дошт. чӣ ба ӯ дара ҳуй кардай? дар ин вақт Далия мегӯяд ки дар хонаҳои мо камера буд. ман намедонам ки барои чӣ хотир ӯ дара барои шахси ношинос кушодагия. барои он хотире ки ӯ дара ҳеҷ касда агар ки шахс ношинос мебуд намекушод. ман дар назар дорум мега офитсерире ки дар условна дастрошни қарор дора, яъне ки и дар назар дора одамере ки аллакай криминал ния ва ӯ аз бехатарии худаш метарса. лекин аз ҳамада чиз ҷолибаш дар инҷа онае ки Далия мегӯяд ки дар хонаҳои мо камераҳо ҳастанд, лекин ӯҳо кор намекунанд. аҷоиб. раст ки ӯҳо кор накунанд, ту барои чӣ дар бораи камераҳо гуфтаистӣ? ӯҳо запис намекунанд? ҳеҷ кас намедонад, лекин дар асл ӯҳо кор намекунанд. мо ба ҳама мегӯем ки ӯҳо запис мекунанд, лекин ин хел нест. худо. барои он хотире ки ӯ намехост деволи гаража шкоф кунад, то ки симҳои камераро бигзаронад ба хотири мошин. вақте ки офитсерҳо ба ӯ ҷо ҳозир шуданд, дарҳо кушода буд. вақте ки ӯ дохили хона шуданд, ду саг диданд, ба мисли ки дар қитӣ ё ин ки дар як панҷара. ӯро бошад дар ҳуҷраи ҳамом ёфтанд бо ду шикофӣ дар сар. ӯ дара дар шахсони ношинос намекушод. шумо бояд бифаҳмед ки ман дар ӯ ҳолат набудам. дар оҷа ҳеҷ кас набуд. мумкин е ки ягон кас ба хона ҳуҷум кард, ман намедонам. ман то ҳол дар ҷои ҳодиса набудам. дар тамоми ҳуҷраҳои хонаи мо мониторҳо ҳастанд ва мо ба ӯ нигоҳ мекунем, то ки фаҳмем ки ҳама хуб ай. ман дар инҷа намефаҳмам чӣ бахе гуфтаистае ки ози гуфтаиста буд ки камераҳои мо кор намекунанд. дар монитори чӣ нигоҳ мекард, ман намедонам. бале бародаро, ман мефаҳмам шуморо ки агар ки то ҳамин моменти видеоро тамошо кардагӣ бошед, ин допрос барои шумо камтар скучна метавад. лекин тоқат кунед, далша то охира тамошо кунед, реално шумо пушаймон намешавед ва дар комментария менависед ки адуши бро. ба мо ҳолати истифода бурдани маводи нашоовар буд. аз ҳамин хотир ӯ хоб буд вақте ки шумо аз хона баромадед. не, ба фикрам ки мо дар бораи пушти ӯ каме суҳбат кардем ва ӯ дар оҷа дароз кашидагӣ буд. бале, ва сигнализатсияро гирён кард. мефаҳмед, лекин ман дар оҷа сигнализатсия набуд. ман гуфтам пака ва чизе ба мисли ки ман вақти баргаштанам ба ту кофе меёрам. дар оҷа набуд сигнализатсия, ягон садои хатар набуд. ман саги майдаакмона ба поён овардам ва ӯ боша бо саги калон дар боло буд. чӣ қадар калон ай саг? булдоги англисие, лекин ӯ хуб ай. ӯ ягон касакасидагӣ ай? не, ӯ хуб ай. ӯ ба ҳар як меҳмони омадагӣ хирсандӣ мекард. аз ҳама ғазабӣ и саги сафеди мо ай. яъне ки аз ҳама саги хурдӣ дар хона. тақрибан 2 кило. ӯ тақрибан 90 кило вазн дорад, бале? фикр мекунам, бале. ман мехом чӣ кор кунам? ман мехостам ишо ба шумо бигум ки ҳозир ман мехоҳам занг бизанам. дар ҳамин лаҳза офитсер аз ҳуҷраи допрос мебарояд ва ба дигар офитсерҳо мегӯяд ки хонаи ӯро тафтиш кунед. ин духтар мегӯяд ки дар хонаи ӯ камераҳо ҳастанд ва сигнализатсия. шумо тафтиш кунед ки оё сигнализатсия буд ва оё изҳое буд ки ягон шахс ҳамчун ғоратгар ба хонаи ӯ хост ки ворид шавад ба тавассути дари пеши хона ё ин ки дари ақиби хона. ва тамоми ин суҳбати офитсера Далия через дар ҳуҷраи допрос шунавидаистае. якчанд сония. хуб, мехоҳем дар ҳаминҷа интизор шавем. следовател мегӯяд метавонед дара пушен, илтимос. аз паси дар суханҳои следователя Далия шунавидаистае. ягон кас метавонад ба оҷа занг бизана ва пурса ки оё хона ғорат шудагӣ буд ё ин ки не. хуб, ягон кас ҳаст? нигоҳ кунед, фаҳмед ки оё хона ғорат шудагӣ буд ё ин ки не. ба ман хабар метиҳед? медонед ки дар хона сигнализатсия вуҷуд дорад. биёед маълум мекунем ки оё ягон кас метавонист ки вориди хона шавад тавассути дари даромадгоҳ ё ин ки дари қафои хона. барои хотире ки ӯ мегӯяд ки шавҳари ӯ ҳеҷ вақт шахси бегонара ба хона раҳ намедод. хуб, раҳмат, ман қадар мекунам ин кора. об нӯшен. шумо ёд доред ки ман дар бораи ҳуқуқҳои шумо чӣ гуфтам? бале, ёд дорам. хуб,
бозӣ тамом. Мефаҳмед? Дигар ягон хел бозӣ. Вақте расид ки дар бораи корҳои хеле ҳам ҷиддӣ гап занем. Мо мехоҳем бифаҳмем ки оё шумо ёдама мешиносед? Дароед, ин ҷавона ба инҷа биёред. Инҷа, оё шумо ин шахса мешиносед? Не, шумо иро пешакӣ надида будед? Ман иро пешакӣ ягон вақт надидам. Шумо ин зана мешиносед? Сартона вардошта ба ин зан нигоҳ кунед. шумо чӣ кор кардем вақте ки аз хонаи ин зан мебаромадем? Аз ин ҷо баред. имрӯз шумо барои қасд ва ташкили куштор ба маҳбас равона мешавед. Чӣ? Чӣ хел? хеле ҳам ҷои ҷолибиш омадаам бародаро, яъне ки чӣ хел. Агар ки следователь медонист аз аввал ки игнаҳгорай, барои чӣ ӯра допрос карданд ва ин гуна саволҳо доданд? Мумкин е ки следователь дар вақти бозпурсӣ фаҳмид ки ӯ гунаҳгорай. Агар дар вақти бозпурсӣ фаҳмида боша, пас чӣ гуна фаҳмид? Не, мегзарем баъқиб ба ҳамун ҷое ки Майкл аз ҳамсари пешинаш ҷудо мешава, баъди 5 рӯз бо Далия хонадор мешава. Ва пеш аз ба ин ҷо гузаштан, мехоҳам як маълумоти дигарро бирасонам барои дӯстдорои варзиш. Шахсое ки шуғли дӯстдошташон варзишае ва бештари вақти худшона дар тамошои спорт мегзаронанд, шумо метавонед ки дар шуғли дӯстдоштаи худтон пул кор кунед. Ба ссилкаи дар комментария буда бигзарен дар сайт регистратсия кунед ва ҷанговар бозингари дӯстдоштаи худтонро интихоб карда дар бордио пул кор кунед ва истифода бурдани промокода фаромӯш накунед. Албатта ки ҳамаи корро шумо кунед баъди тамошои видеоҳози муҳимае ки шумо видеоро тамошо кунед, вагарна девона мешавед то охириша нафаҳмед ки блиндаиҷа чӣ рух додааст. яъне ки мегзарем ба ҳамун ҷое ки Майкл аз ҳамсари пешинаш ҷудо шуда, баъди 5 рӯзаш бо Далия хонадор мешавад. дар нигоҳи аввал зиндагии ӯ хеле ҳам хуб буд, лекин аз байн 6 моҳ мегзара, политсия Далияра дастгирӣ мекунад. Ана ҳамин допросе ки мо шумо айни замон тамошо кардем, баъди 6 моҳи зиндагии ӯ ай. Ин допрос ҳоло давом дорад. яъне ки Далияра дастгир мекунанд ба гуноҳе ки ӯ қотил закас мекунад барои куштани шавҳараш. баъд якчанд муддати зиндагишон бо Майкл, Далия алоқа мекунад бо дӯстписари пешинааш, яъне ки бо парини пешинааш бо номи Муҳаммад Шахадх. дар аввал Далия бо Муҳаммад гап мезана ва мега ки мехост ки хеле ҳам зур мешид ки агар ки дубора бихӯранд. ва дар ин муддат якчанд маротиба Далия якчанд бор ҳаракат мекунад ки Майкла паставид кунад бо маводи мухаддир. Майкл ба политсия хабар метад ки баъди шинос шудан бо Далия бештар ҳамчун гумонбар ҳисобида мешавад дар назди чашми политсия. яъне ки политсия ӯро ҳамавақт маън мекард ва мегуфт ки ҳамин хел хабар шудагие ки ту маводи мухаддир дорӣ, ки хабар додагие шахси номаълум. ва баъди чӣ як рӯз Майкл мега ки Далия хост нӯшокии ӯро бо антифриз омехта кунад. яъне ки аз ҳамаи бармеояд ки Далия мехост ки аз ӯ ҷудо шавад дар аввал ба тавассути паста ва то ки ӯро паси панҷара бишнонанд ва дид ки ин кор намешава, хост ки ӯро бикуша ба тавассути отравид кардани антифриз. яъне ки чӣ хеле ки мо фаҳмидем, Далия мехост ки аз Майкл ҷудо шава ба тавассути паста ва кардани маводи мухаддир то ки ӯро ҳабс кунанд. ин кор нашуд. баъдан мехост ки ба тавассути антифриз бикушаш. ин корам нашуд ва ӯ ҳадафша бо калонтар мекунад. бо ҳамроҳи дӯстписараш, яъне ки Муҳаммад Шахадх, Шахадхай брато, Шарипов не, ман набудам, ин дига касае, Муҳаммад Шахадх. Мега ки нақша мекаша ки мехоҳад шавҳарша бикуша. Муҳаммада мега ки ту мада қотил биёв, яъне ки киллер, ва ба ёрдами ӯ ман мехоҳам шавҳарма бикушам. мувофиқи маълумотҳо, дар аввал дӯстписари пешинаш намефаҳмид ки Далия дар аслан мехоҳад ки шавҳарша бикуша. ҳеҷ хеле ку мегӯям ку ман мехоҳам бикушамша, хиёл мекунад ки ҳама хел ҳавои гап задаистае. лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда, хушбахтона барои Майкл, Муҳаммад яъне ки парини пешинаи ҳамин духтар ба политсия хабар метад ки Далия чунин нақша дорад. ва тамоми нақшаҳои духтаре ки аз аввал то охира нақша кашидагӣ буд барои куштор ба политсия мега.
муҳаммад. дар аввал чӣ хеле ки худи муҳаммадам ба гапи далия бовар надошт, политсияам ба гапи муҳаммад бовар намекунанд. лекин дар охир метавонанд муҳаммада розӣ кунонанд ки ӯ ҳамкорӣ кунад бо политсияи под прикритием, яъне ки шахсе ки дар асл политсия лекин либосҳои оддӣ дора ва кора пеш мебарад. баъдан чӣ кор рух метавад, шумо хеле ҳам ба ҳайрат меоед ва хеле ҳам ҷолибай, пушаймон намешин аз оне ки то ин лаҳзаи видеоро тамошо кардем. политсияҳо мошини муҳаммада пур аз камера мекунанд, то ки далили шикори рух медодагиро сабт кунанд дар камера. дар запис хуб дида мешавад ки далия дар аслам нақшаи куштори шавҳарша мекашид бо парини пешинаш. дар запис хуб дида мешавад ки дӯстписараш яъне ки муҳаммад ба далия мегӯяд ки ӯ $7000 талаб кардааст, яъне ки киллер барои қатли шавҳари ӯ ва ба ғайр аз ин $7000 бо $1200 дигар залог. далия боша розӣ мешавад ки тамоми маблаға пардохт кунад. баъди оне ки политсия тамоми ин записа мебинад ва яқин медонад ки далия чӣ кор кардан мехоҳад, ӯ боз як агенти дигаршона ҳамчун киллер мефиристанд бо охӯрӣ бо далия. яъне ки киллере ки бо далия вомехӯра дар аслу киллер набуду афсари полис буд. офисери политсияе ки гӯё киллерай ба вохӯрӣ бо далия меравад. ба мисли мошинворӣ дар бадани ин офисерам ҳам камераҳои скритӣ буданд, ҳам микрофон. дар ин видео хуб дида мешавад ки далия мехоҳад ӯро нанимат кунад ҳамчун киллер барои қатли шавҳари худаш. офисер яъне ки гӯё киллер бо далия вомехӯрад ва ба ӯ тамоми нақшаи куштора нақл мекунад ва ӯ мегӯяд ки я намуди нишон метаҳад ки ин дар назди пулис ҳамчун ғорат ба назар барасад, ки гӯё ягон шахс ғорат кардан хостай ва случайна дар уҷа майкл баромадагӣ ва ӯро куштиянд. ва маҳз аз ҳамин хотир далия дар бозпурсиш, агар ки шумо аҳамият додагӣ бошед, суханое гуфт ки гӯё политсия фикр кунад ки ба хонаи ӯ ягон шахс барои ғорат кардан дохил шудагӣ, яъне ки гуфт ку дар хонаи мо сигнализатсия аст, камера аст, майкл ягон шахс дара намекушод. ана ҳамин гапҳоро дар асоси плани қотил мегӯяд. барои он хотир ки дар допрос намедонист ки қотиле ки ӯ нанимат кардагӣ дар асл афсари пулис аст. барои боз ҳам яқин бовар кардан ва фаҳмидан ки далия дар асл ҳам мехоҳад шавҳари худша бикуша, киллери паставноӣ ба ӯ чунин савол метавад: оё ту дар асл ҳам мехоҳӣ корро анҷом диҳӣ? барои он хотире ки баъди кор рух додан дигар ба қафо баргашта намешавад ва кори кардагиро тағйир додаам намешавад. медонед чӣ мегӯяд бародаро далия? ма 5000% тайёрам мегӯям. лекин таърихи далия де полита дар инҷа ба анҷом намерасад. дар ин лаҳза политсия ӯро дастгир кардагӣ нест. киллере ки дар асл офисери политсия буд ба ӯ мегӯяд ки дар вақти анҷом додани қатл ӯ бояд ки дар наздикии хона набошад. аз ҳамин хотир ӯ қасдан ба зал меравад, то ки дар вақти анҷом додани куштор доказат дошта бошад ки дар хона набуд. дар ин вақт боша политсия вомехӯрад бо майкл ва ӯро ба ҷои бехайф мегзаронанд, албатта ки ҳамаи ҳодисаро ба ӯ нақл карда. тамоми атрофи хонаи ӯ ва кӯча пур аз камераҳо буд. тамоми ин корро агар аз як тараф тамошо мекардӣ, ба мисли омодагӣ ба ягон филм ба назар мерасид. лекин ҷолибиш ин буд ки ин филм набуд, ин ҳолати реалӣ буд ва политсия мехост фаҳмад ки дар вақти ки далия меояд, ба ӯ хабар метаҳанд ки шавҳари ту мурдагиай, дар асл шавҳари ӯ мурдагӣ нестай, ӯ худаши нақшара кашидагиай, ку мехостанд бинанд ва сабт кунанд дар навор ки ӯ чӣ гуна реаксия нишон метаҳад, чӣ гуна актрисагӣ мекунад. видеоеро ки худи ҳамун рӯз политсия аз ҷои ҳодиса сабт кардагӣ буд, ба ютуб мепартоянд ва дар ин видео хуб дида мешавад ки далия ҳамин қадар гирьяву мотам дорад ки как будто оташ мурдагӣ бошад. оташ яъне ки алоне то есть падараш мурдагӣ бошад. баъди чӣ политсия ӯро ба полисейский участок мебарад ва дар курсии бозпурсӣ менишинонад. чизе ки мо тамошо кардем дар допрос баъди ана ҳамин ҳодиса буд. политсия дар ин бозпурсӣ аз ӯ мехоҳад бупурсад ки кӣ метавонист шавҳари ӯро бикушад ва кӣ метавонист ки дар ин кор даст дошта бошад. лекин чӣ хеле ки шумо дар бозпурсӣ дидем, далия суханҳоро ба ҳар тараф то дода гапа дигар ҷо мебарад.
мехоҳад ки сари политсияро гаран кунад ва ӯ мегӯяд ки ман ҳечи дар ин бора намедонам, лекин дар охир политсия қоил мешавад ва мегӯяд ки мо ҳамаи чиза медонем ва ҳамаи коре ки рух додагиай дар видео сабт карда шудагӣ буд ва ӯро гунаҳгор мекунам барои қасд ва нақшаи куштор. акнун биёем бародаро тамошо мекунем далши давоми допроса ки шумо дар допроси пешина диден як марда ба назди овардан ва аз ӯ пурсиданд ки таъмира мешиносӣ. биёем тамошо мекунем ки дар аслан ин мард кӣ буд. шумо и шахса мешиносен? Не, ягон вақт надидам. сартона бардошта ба ин зан нигоҳ кунед. оё шумо ин зана мешиносен? шумо чӣ кор карден вақте аз хонаи ё баромаданда? барен ур аз инҷа. имрӯз шумо ба маҳбас равона мешавед барои қасди куштор ва нақшаи куштор. шумо дастгир шудед. и афсари полис буд. мо ҳамаша медонем ки шумо чӣ кор кардед. мо ҳамаша сабт кардагем. шумо ба маҳбас равона мешавед барои гуноҳи қасди куштор дараҷаи якум нисбати шавҳарихтон. ман ҳеҷ кор накардам. ту шунавидеси мавзӯъ чӣ гуфтам? ман шунавидам шумо чӣ гуфтен ки ма тамом гӯш киса. ҳамаш сабт карда шудагӣ буд. тра сурат гирифтам вақте ки ту дар мошини ӯ шиштӣ дар назди магазини CVS. ту чӣ кор кардан мехостӣ? худои ман. чӣ кор кардан ту мехостӣ Даля? Натахаб. ман ҳеҷ кор накардам. гӯш киса. ман ҳеҷ кор накардам. ту дастгир шудӣ. ман ҳеҷ кор накардам. илтимос. ман ҳеҷ кор накардам. илтимос. ҳеҷ накардам ман. ту гуфтесӣ ки ман ҳеҷ кор накардам. ман ҳеҷ кор накардам. ту имрӯз ба маҳбас меравӣ. дар ҳол вақте ки ман тамом мекунам. о худои ман. баъде ки ман тамом мекунам ба назди шумо меоянд, дар дастотон браслетҳоро мезананд ва ба маҳбаси Palm Beach меравӣ барои нақшаи киштори шавҳари худат. шавҳари ту зинда ва солимай. падар лаънат. худора шукр. бале, шукр. метавонам ӯро бинам. ту намехоҳӣ ӯро бинӣ. ман просто мехоҳам бинам ӯро. илтимос. ӯ намехоҳад ра бина. пад илтимос. хубтараш бозита тамом кун. гӯш кун мара. о худои ман. ман мехоҳам ки ту бозита тамом кунӣ. ин кора тамом кун. ман бозӣ накардаистам. боҷил бозӣ кардест пад. ман бозӣ накардаистам. бозӣ кардестӣ. бозӣ накардаистам. хуб, медонӣ чӣ? ту да адвокати хеле ҳам зур дар кора, гарени зур. барои он хотире ки мо мехоҳем ба ҳама нишон битем видеоиро ки дар уҷа ту гуфтаистӣ ки ман 5000% тайёрам барои кор. яъне ки мехоҳем арги ӯра. фикр мекунӣ ман ира ҳавоӣ гуфтаистам? мо озтара мегӯм ки далши чӣ мешава. ман қайта гап застам, лекин вақте ки ман ҳуҷраро тарк мекунам, дигар офисерҳо қайта лағлақ намекунанд. бори дигар дар суд вомехӯрем. худ интихоб кун, ё ин ки ҳамаша худат нақл мекунӣ, ё ин ки як умра паси панҷара мешавӣ. ту метавонӣ ки бо мо ҳамкорӣ кунӣ ё ин ки накунӣ. ҳамаш ба поён мераса вақте ки ман аз ин ҳуҷра мебурам. вақте ки ман мебурам қайта дига ҳеҷ кас гап намезанад. чӣ кор карданӣ вақте ки ман аз ин ҳуҷра мебурам? барои оне ки офисери баъдӣ тура браслетотам мезанаву паси панҷара меравӣ. ман мехоҳам шумо бинем. илтимос. не, ӯ намехоҳад тура бина. хар офисер браслетоиро бза. ман намефаҳмам чӣ рух додааст. илтимос. дароед ва ӯро дастгир кунем барои қасди куштор дараҷаи якум. хезаҷот муттаҳам. о худои ман. бишяка иҷа бест. ту метавонӣ рост бестӣ. о худои ман. ӯ зиндаа. иҷа биё. илтимос. иҷа биё майк. не чӣ ба не? ман ҳеҷ кор накардам. баъд ман ҳайрон мешавам ёдамда запис ҳаста, видеош ҳаста, ҳамаша ман ҳеҷ кор накардам. майк, илтимос, иҷа биё. хуб, раҳмат. дафт кунен ӯро аз иҷа. о худои ман. дар асл бародаро дафт кунен намега ӯро аз иҷа баренша мега, лекин мара нафоридаистай барои ҳамин кӯчаги перевод мекунем яхе ҷоша хехтон фаҳмем барое ки дар ин давлатҳо политсия дағал рафтор намекунанд чӣ гуна одаме ки набоша ҳамчунин ҳатто агар подсудӣ меусбеса дар дуруни турман боша агар рафтем. Далия ном дорӣ? хуб, ира чӣ хел талаффуз мекунӣ? Далия? тра ба ҳуқуқот шинос кардан? ҳамхел ҳуқуқи Миранда
медонӣ. ҳо лекин ман мехоҳам ки занг занам. ман ҳуқуқҳои тра аз рӯи ана ҳамин карта хондам ва шумо ҳуқуқҳои мирандаи худтона фаҳмиден. ҳуқуқе ки поправкаи панҷум ба ту имконият метаҳад. бале лекин ман мехоҳам ки занг занам. бале, яъне ки занги телефонӣ ин кор карда метавонӣ, лекин дертар розӣ не. хи мо ози рашт намеҷаем ку. баъдан вақте ки хости агар. хуб, яъне ки ҳуқуқҳои ту ба ту шиноса медонӣ. ман хуб гӯш накардам. хуб, ман райсар мехонам. агар ки ягон ҷоша нафаҳмидӣ, мегӯӣ нафаҳмидам, ман мефаҳмонам. яъне ки бародар дар инҷа правоша мехонанд, дар якумаш гӯш карда гибида инҷаша мегзаронем. пеш аз оне ки мо сар мекунем, ман метавонам туалет барам. бале, ҳозир мехоҳӣ барай? барои он хотире ки ман худман хуб ҳис накардаистам. хуб, бубахшен, ҳеҷ гап не. ӯ мехоҳад ба ҳоҷатхона рава. хуб, баъдан давом метаҳем. ман мехоҳам бо сафедкунанда гап занам. раҳмат намеарзад патихар. ҷои ҳоҷатхона рафтанашам мегзаронем, бародаро омаданашам мемонем. зид нести ки агар матра далия бугум. гап несте. хуб, ту фаҳмидасти ки ҳамин рӯз чӣ рух дод? чӣ рух додастай данем амин да ҳамин ҷа? кам кам. акнун оста оста даромадаистай да сарам. чӣ даромадастай? ман аллакай гуфтум ва худи ҳозирам ман дар аслам нафаҳмидастам чӣ рух додастай. ту медонӣ ки ирӯз туро дастгир кардан? ира медонам. хуб, медонӣ барои чӣ? на он қадар. гуноҳта, гунаҳгоркунанда. не ҳеҷ кас. алекс, бугӯша, туро барои қасди киштор дастгир кардан. ин маънои ӯро дорад ки ту хости як одами дигара нанимат кунӣ барои киштани як одами дигар. яъне ки мо дар назар дорем шавҳари тарафамо, ана барои чӣ дар ҳамҷа қарор дорем. айнам хел ва ина барои чӣ дар ҳамҷаи ту? не яъне чӣ? ту нафаҳмидӣ ё ки? не, ман ин кора кардагӣ нестам. хай чӣ? туро ба ҳамин кор гунаҳгор кардаистам. хуб, ва мо бисёр доказательство дорем ки кора тасдиқ мекунанд. дуруст? аз ҳамин хотир ба ҳуқуқҳое ки ту дорӣ нигоҳ карда, мо ба хулосае омадем ки ба ту имконият бидем корҳои кардагии хита дар бораш хуб фикр кунӣ ва мумкин ки дилта сабуктар кунӣ вақте ки ба мо ростша бугӯӣ. чира мо мехоҳем фаҳмем. мо маҳз дар ҳамин кори худат як чанд рӯза кор кардастем. а дар ин соҳа як рӯз нест. ва ҷинояте ки ба ӯ тура гунаҳгор кардаистем, дар ин бора мо доказательствои бисёр дорем ки кора тасдиқ мекунад. мо инҷа чахчахкӣ наёмадаем. мо мехоҳем ростша бифаҳмем ва мо медонем ки ту моро дурӯғ гуфтаистӣ. мехоҳем ростша бишнавем. ман дар назар дорам ки ҳамаш тамом. медонӣ ин имкониятете ки ба мо ростша бугӯӣ. чизе ки мо мехоҳем бишнавем ай ту, ҳамин хела мо медонем. ман медонам қабул кардани хела ҳам қинае, лекин худат ба хулоса биёр. яъне ки ту мехоҳӣ бо ягон чи дига гуфтан. ман мехоҳам қати шавҳарам гап занам. ту наметавонӣ қати ӯ гап занӣ, ӯ дар инҷа нест. бигузор хона рава. ӯ бояд ки сагҳо ӯ хонаша нигоҳ кунад. ӯ зиндае. ту ба фикрам дидиш охир? ман дидам ӯра, лекин ман мехостам ки қати ӯ гап занам. хуб, ту дидӣ ӯ офитсери сиёҳпӯстира ки дар инҷа буд? браслетдора. ана ҳам браслетдор офитсер буд. ман мефаҳмам, ман медонам ки ҳамаи қинае, лекин медонӣ баъзе вақт одамо хатогӣ мекунанд. дар ин ҳолат аз ҳама хубу шамое ки ҳеҷ кас намурд, рост? ҷентлмене ки ба ин ҳуҷра дохил шуд, ӯ офитсерае, рост? якум рӯз нестае ки мо бо ин сару кор дорем, ҳамхел? яъне ки дар назар доранд чира расследование ки офитсера нанимат кардан, яъне ки политсия ин кор чанд рӯз нашидагӣ бошаша ҳодисара барои дихтар, лекин политсия уже як чанд рӯзае кор кардааст. ай рӯзи заказ кардан, ай рӯзе ки договориться кардан, анамро ин политсия дар назар дорад ки мо як чанд рӯзае кор кардаистем. так мега вақте ки ҳамахел мега вақте ки дихтар ҳо буга, уже аллакай дихтар бо ба ин суханои худаш тасдиқ мекунад ки ӯ рӯзош ҳам реалӣ буда. мисол реалӣ дар мошин рафта ки ба он нигоҳ накарда ки гуфтани дар корам неста, ҳеҷ хеле ки политсия меяку мо и так медонем. барое ки дар камера ҳаста ку заказ кардаиста, лекин бо ба суханои худаш бо дар инҷа бо живой хоил мешавад. як расследование калон буд ки мо гузарондем. ту бо ин офитсер гап задӣ. мо ҳар як суханои шуморо шунавидем. аз ҳамин хотир агар ки ту ягон чиро бидонӣ, гап зад. барое ки ҳозирашда имкон дорӣ. вақте ки аз ин ҳуҷра бироӣ, аллакай дер мешавад. медонӣ ҳама хатогӣ мекунад, лекин имрӯз фоҷиа нашуд. атира аз як тарафи дига нигоҳ кун, мефаҳмӣ? ҳамаш оддияе. фоҷиаи хеле ҳам калон ма дар назар дорам ҳаёти як шахса. ҳамаш сабт шудагиае даля, ира намешавад рад карда. ҳамаш дар записае. ман дурӯғ нагуфтаистам.
суҳбатҳои телефонӣ, якчанд видео дар чӣ бора фикр кардасӣ? ман мехостам ки занг занам. Кида мехости занг занӣ? ман мехоҳам ба чанда занг занам. мо албатта иҷозат метиҳем барои занг задан ба модарат, лекин вақте ки суҳбата ба анҷом мерасонем. не ман дар назар дорам ки меоянд ҳар коғаза меоранд, ман имзо мекунам, иша нигоҳ мекунам, уша мебинам. ман намефаҳмам ки ҳамаи чӣ маънӣ дорад. ман дар имзо мекунам барои он хотире ки хай ҳама мега ку агар ки ту медонӣ, агар ту мефаҳмӣ, мо тура кӯмак мекунем, ё ин ки мо иша мекунем, ё ин ки мо уша мекунем. Ман намедонам ира, лекин ягона чизе ки муҳимай дар инҷа ана ҳамун карточка бо ҳуқуқҳои тай. Мо ора 2 бор хондем. ман намедонам ки ягон хел алоқамандӣ дорад бо баромади сабти пешина. барои он хотире ки ман намедонам, ӯ ҳам хел барнагашт дига. ман намедонам, ман чизеро имзо кардам, ман намедонам ки чӣ буд. хуб, ман дар назар дорам ки ман гирья мекардам вақте ки ӯ омад. Бахшиш, давом ти Алекс. Ба тамаш фаҳмои? Айни замон мода аз ҳама интереснаш факти хидии ҷиноятае. Мо як рӯз нестае ки бо ин сару кор дорем. Ин расследованияи дарозае. Мо на танҳо записҳои видеои шуморо дорем, ҳатто записҳои суҳбатҳои телефонитон ҳам аст. ҳатто бош дар ҷа шидагӣ ҳамаша рад кардаистӣ. Рад кардани чизҳои воқеӣ ба ти ягон хел кӯмак намерасонад. барои он хотире ки мо медонем, мо тамоми ҳодисаро аз аввал то охира, то маҳз ана ҳамин момента медонем. чизе ки дар аввали кор кардӣ ба мо маълумае. Тира мефаҳмӣ? ман мефаҳмам ки шумо мара чӣ гуфтестен. ман ҳаракат накардаистам ки ба шумо дурӯғ гӯм. Хай чӣ, ман туро маҷбур накардаистам. Ман просто мехоҳам ба ту фаҳмонам ки ту бояд ростша бугӯӣ. Ин ростае. Ҳамхел, ин ростае, бале? ман просто мехоҳам хона бирам. мутаассифона ту хона рафта наметавонӣ. ту мефаҳме ки ту ҳаракат кардӣ ки қотил бигирӣ барои куштани шавҳари худат. ин хеле ҷиддие. ту метавонӣ ҳамҷа бишинӣ сарта тоғ дуда ҳамаша рад кунӣ. лекин ту бояд бидонӣ ки вақте ки дар суд ин записҳои шуморо мебинанд, хиёл мекунӣ ки ваё хурсанд мешаванд бо дидани записҳо. медонӣ ки чанд қадар корта кашакадагӣ. рад кардани ҳамаи кор маъно надорад. барои он хотире ки факти видеоиву овозира рад карда намешавад. барои он хотире ки садову видео дурӯғ намегӯянд. мо ҳама сабтҳоро дорем. хеле ҳам беақлияе ҳамаи корро рад кардан, чӣ хеле ки ҳамкори ма мега, вақте ки ҳамаш дар сабт ҳаст. видео ва аудио. ман просто мехоҳам хона. ман медонам, лекин ту хона намеравӣ. мефаҳмӣ амира? ту дастгир мешавӣ, барои ҳам хотири ту хона рафта наметавонӣ. ман чӣ кор кунам ки мара хона вой метан? ман просто мехоҳам хона бирам. ман медонам, лекин ин кор номумкинае. баъди ҳамаи корҳое ки ту кардӣ, ту ба маҳбаси Палм-Бич меравӣ. ту наметавонӣ хона биравӣ. ту дастгир шудагӣ, ин бозӣ нест. киштор, ту шӯхӣ кардасӣ? ҳаракат ки бикиш ягон каса. албатта ки бародаро ӯро ҳамчун гунаҳгор ҳисоб мекунанд, дурӯғҳои ӯ намегзара, лекин ин ҳодиса дар инҷа бо охир намераса ва ин ҳодиса боз давом дорад. ба хотири оне ки видео итак хеле ҳам дароз шид, ман нахостам ки бо кашаи дальнейша ки баъди ҳамаи ҳамин кор, баъди ҳамаи ҳамин доказательства далия гуноҳи худшо ба кала намегира. агар ки дальнейши бо чӣ хел далия корам мекаша, агар ки шумода интересни боша, дар комментария бинависин, мо дигим части ин видеора мекунем. агар ки шумода интересни набоша, просто уже фаҳмидем ки чӣ гуна темае. ва ин намуд видеоҳо дар махсус плейлистам бародаро дар канал, бидроен плейлистода тамошо кунед. ва канале ки ман реклама кардам, марҳамат, ҳам худи канали ман, ҳам видеои пешинаи ҳамин рубрика, яъне ки бо плейлисташ гузашт ва ссилкаи канали бародаре ки ман рекламаш кардам аз Олмон, ҳамаш дар болои видеои шумо ҳастае. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.